ҳамада салом алейкум. Созен нағзен саломатиятон хубай. Мумкин ки да душанбе из данияра нафаҳман, некем касе ки да Америка ҳай кам тарак ба фикрам ки переживат мекунад ки чӣ гап мешава. Окей, ёз як чизи дигара мефаҳмонам. Сабаби обратно омадани ма ба Калифорния ҳамияе ки ҷои истиқоматии ма да ҳами Лос-Анҷелес ай. Тамоми документом, ҳамаи чизом да. Я 2-3 моҳ мешава ки ма штат ба штат гаштагиам. ақафҳои хондан, курс, кор, компания корм файрод кардагиам. Набудам. Имада письмо мебиёяд ки ҳами рӯз да, ҳами вақту соат да мо шуморо ждат мекунем. Ҳама айёб бигрезан. Ман худам ба дасту почаҳои худам хестим омада. Дасту почаам ҳозир рости гап ларза гирифтагиай. Ман намедонам што меня ждёт. Некем кай ки бромадам, ман обязательно алоқа мекунам. Ай, бисмилло карда медроем.